Ҷавонон такягоҳи воқеӣ, умед ва ифтихори ҷомеа ва давлати Тоҷикистон ба шумор мераванд. Маҳз ба ҳамин хотир аз оғози солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва дастгирии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати муҳайё намудани шароити мусоиди зисту зиндагонӣ, илмомӯзӣ, ҷисману рӯҳан солим ба воя расидани ин қишри фаъоли ҷомеа тадбирҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ карда мешаванд. Дар ҳамоиш гуфта шуд, ки имрӯз ҷавонони мо доир ба мафҳумҳои ҳуввияти миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ ва масъалаҳои ҷамъиятиву давлатӣ назари солиму огоҳона ва диди густурда доранд, ки ин нишонаи возеҳи ташаккулёбии мафкураи соҳибватанӣ ва хештаншиносии насли ояндасози мамлакат мебошад. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар аз ҷониби Пешвои маҳбубу муаззами миллат ҷиҳати баланд бардоштан ва дар амал татбиқ намудани сиёсати давлатии ҷавонон ва ҷалби ҷавонон ба хизмати давлатӣ тадбирҳои муассир роҳандозӣ гардиданд, ки имрӯз шумораи зиёди ҷавононро дар мансабҳои олӣ ва дар мансабҳои роҳбарикунандаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мо эҳсос менамоем ва бо боварӣ том гуфта метавонем, ки ҷавонони имрӯза воқеан ҳам пайравони асили Пешвои маҳбубу муаззами миллат ҳастанд. Дар рушду нумӯи соҳаҳои калидии хоҷагии халқи мамлакат, бахусус хизмати давлатӣ, саҳми шоиста доранд. Ин саҳмгузорӣ, ин иқдомҳои шоиста пеш аз ҳама дар пайравӣ ба мактаби давлатдорӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои маҳбубу муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, ки бори дигар ҳавасмандӣ ва дастгирии ҷавононро аз ҷониби роҳбари давлат мо эҳсос менамоем. Бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13 январи соли 2017 соли ҷавонон эълон гардидани соли 2017 идомаи иқдомҳои бунёдкоронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии ин қишри ояндасози ҷомеа буда, натиҷагирии онро дар соҳаи хизмати давлатӣ фақат мусбӣ арзёбӣ намудан мумкин аст. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ нахустин маротиба соли 1998 ва дар таҳрири нав соли 2007 қабул гардида, дар заминаи он беш аз 200 санади меъёри ҳуқуқии танзимкунандаи соҳа қабул карда шуда, хизмати давлатии касбии Тоҷикистон бунёд гардид. Бо мақсади таҳким бахшидани иқтидори кадрии мақомоти давлатӣ тавассути истифодаи роҳу усулҳои интихобу ҷобаҷогузории дурусти ҳайат, муайян намудани самаранокии саҳми хизматчии давлатӣ дар татбиқи вазифаҳои мақоми давлатӣ аз тариқи иҷрои ӯҳдадориҳои мансабӣ, баланд бардоштани масъулияти хизматчии давлатӣ, таъмини болоравии мансабии хизматчии давлатӣ, силсилаи санадҳои меъёрии ҳуқуқии танзимкунандаи технологияҳои кадрӣ, озмун барои ишғоли мансабҳои холии хизмати давлатӣ, баҳодиҳии фаъолияти хизматчиёни давлатӣ, аттестатсияи хизматчиёни давлатӣ, ташкили захираи кадрҳои роҳбарикунандаи хизмати давлатӣ, ротатсияи кадрҳои роҳбарикунандаи хизмати давлатӣ, такмили ихтисоси хизматчиёни давлатӣ таҳия, тасдиқ ва роҳандозӣ гардиданд. Шаҳзода Идибек, Мақсади Мақсад, Ахбор.